Дуруд дӯстони азиз, умедворам ҳама каса сиҳату саломату хуб ҳастед. Кунун имрӯз мо тасмим гирифтем, ки ба ҷашни соли нави мелодӣ якояки шуморо табрик созем. Дар ин ҷо як нафаре қарор дорад, ки бениҳоят хайр, чӣ гӯям. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, мухлисони филми Деҳотӣ. Ҳамаи шуморо ба фарорасии соли нави 2023 меомадагӣ табрику таҳният гуфта, ба шумо умри дароз, хонаободӣ, сарбаландиро таманно дорем. Ҳамин қадар. Боқимондааш аз они ту. Дӯстони азиз, умед аз он месозем, ки соли наватон монанди гулшукуфои баҳор ҳамеша сабз бошад, зиндагиятон пурнозу неъмат бошад, тани сиҳат, рӯзгори обод ва пеш аз ҳама саломатӣ дар хонадони шумо ҳамеша ҳукмфармо бошад. Аз нигоҳи иқтисодӣ бепул намонед, зиндагиятон дар ин соли нав ҳамеша бо пул оғоз гардад. Пеш аз ҳама фаромӯш накунед меҳру муҳаббат, дӯст доштани ҳамдигар, эҳтироми волидайнро. Бори дигар соли нави мелодӣ муборак бошад. Дуруд дӯстони азиз, вақти он омадааст, ки пуламонро сарфакорона истифода бубарем. Барои гузаштани аз граница агар мушкилие дорем, ман ба шумо ширкати Умедро тавсия медиҳам. Вақто ки шумо аз номи канали Фаррухи Неъмат гап мезанед, нархҳо ба шумо арзон карда мешаванд. Мошинҳои хуби замонавӣ, сабукрафт, инчунин комфорт, таҷрибаи баланди ронандагӣ аз тарафи ширкати Умед гарантия дода мешавад. Рақамҳое ки дар зер гузошта шудаанд, ба ширкати Умед вобастагӣ доранд. Дарҳол занг зада мушкилии худро ҳал кунед. Худо нигаҳбон.